ассалому алайкум бародарҷоно. Яке аз беҳтарин ҷойҳои Великобритания, яъне ки дохили Лондона, хича нишонтон метам. Чӣ хеле ки мебинен, ай Tottenham Court Road Station меброен. Ин ҳами гуна як ҷой. Ой. Фақат сага ба пом ҷухидам. Ин ҳам хабаро. Инҷа да медрои, инҷа як ҷои беҳтарин аст. Oh, sorry. Ҷо беҳтарин ҷо. Аё то набурен ина диден? Tottenham Court Road. Инам хе меброй. Нигоҳ кунен чӣ хел ҷои манзараи зебо. Ина. Ёзи одам бисёрай. Овоз шав намефаҳм, як намуди музика ки хуб дора бо. Ана ҳами гуна. И дар Лондон аст. ҳар рӯза меҳмонҳо, туристҳо масалан омада аз ҳамҷа диданӣ мекунанд. чӣ ки мебинем беҳад мардум бисёр. Шабона беҳад хуби бада. ҳам мошин камай, овоз камай, мардум камай. Бибинед чӣ хел хушвай. Худо хоҳад яке шава адресошо менависем. Тон бепул айдр омаданаш. Бепул. Боз пеши биён як манзараи хеле хуб айда. Бахшиш леки ман видеора тоб метам, бо хи хуби бад айда, хи тоб метам, бо тамошо кунем. Зури бад метавам. Эхе дури бад метофтаю. Вақтотон шид бинависен, яҷа меем тамошо мекунем, мана мегунам. Инам хелга хабаро. боз як бор дигар мегум бародарҷон, дар Лондон аст, дар центр.